эътироз ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман як зани мусалмон ва баъд модар дар охир тоҷикам. Ман аз манъи ҳиҷоб ва қонуни зидди инсонӣ ва зидди динии онҳо розӣ нестам ва садо мебарорам аз номи тамоми хоҳарони бедифоъ. мо аз ин қонун розӣ нестем ва ин қонунатонро бекор кунед. шумо берозигии мардум қонун қабул карда наметавонед. ин ҳиҷоб на моли араб аст ва на моли турк аст ва на моли тоҷик аст, балки моли тамоми мусалмонони рӯи дунё аст ва ин амри Аллоҳ аст ва амри Аллоҳ болотар аз амри шумост ва қонуни Аллоҳ болотар аз қонуни шумост. мо аз ҳиҷобҳои худ дар баробари ҷонҳои худ розӣ ҳастем ва аз тамоми мусалмонони рӯи дунё ки садои мо ба гӯши онҳо мерасад талаб дорем ки аз мо дифоъ кунад. мо ба ҷуз Аллоҳ касеро надорем. ба ходимони дини Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мерасонем ки аз мо касе дифоъ намекунад. ҳатто падаронамон ва бародарону шавҳаронамон моро ба беҳиҷобӣ амр мекунанд ва дар баробари тоғутон хомӯшам. агар шумо дин доред ва даъвои мусалмонӣ доред, аз мо ҳимоя кунед. ва дар охир барои уламоҳои Тоҷикистон гуфтание дорам. оя шумо ин иззате ки доред дар ин дунё, ин обрӯе доред дар ин дунё, оя аз ҳисоби ин дини Аллоҳ нест? оя гӯшҳои шумо ин садоҳоро намешунавад? чӣ ҷавоб медиҳед дар пеши Худо? чӣ ҷавоб медиҳед? чаро хомӯшед? чаро фақат садои ҷое шуморо даъват кунанд ба гӯшатон мерасад, то ки шикамҳои ҳароматонро пур кунед? чаро барои дини Аллоҳ дифоъ намекунед? дигар кас ба ҷои шумо даъво доранд. оё шарм намекунед? тамоми уламоҳои дунё хеста истоданд. аз хомӯшии худ шарм намекунед? дин фурӯшҳои дарборӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.